и дунёи бевафорам накарда ягон одам. Духтар бо ному Шариф мегам мара азоб додам. Дӯст медоштум бачара эмон бидак ному шура. Ай ҳар ду тараф оила намехостам бинан мора. Падар модари духтар розӣ набуданд да тӯйшон. Падар модари бача мегуфтанд партоша эмом. Духтар бача ду каса ба зидди ҳамашон хестанд. Гуфтанд хонам месӯзем ду каса якҷоя местанд. Падар модари духтар дасту додану бачара. Гуфтанд ин духтар майдай гумроҳ карде сай духтара. Духтара рӯи бача ай падараш рӯ гардонак. Дазали суду баланд бачара интихоб кардак. Духтар қатиб бачара фочай бача ҷангш мекард. Зиндаги духтар қим буд гуфтак мара дига ҷобар. Квартира гирифта ночаш мегуфт сан метумша. И бача бачи маҳай тутар дига наметумша. Намарди карди ту акнун баргард мара ту нагӯ. Бо ту ман азоб кашидам. Рӯзи беро бо ту надидам. Сӯхтам ман вай дар ин зиндагӣ. Номи мара дар забона ту нагӣ. Партофти монди маро танҳо. Нагӯ пушаймонам ҷон бия. Духтар гуфтак мардакҷон зангири нӯчатон зиқай. Бочаш дар розан ёфташ зангири бача аниқай. Баъди зангири бача уста уста дига хел шид. Духтар буд ҳомиладор месӯхта газоб мекашид. Духтар як рӯз маҷбур шид занг зада гуфт сун дар корай. Бача гуфт рав аборт қимат за кӯдак чӣ дар корай. Духтара гиря мекард мегуфт мардак бихе нагӯ. Ай рӯи ту заотам хидма кардам беобурӯ. Екию санг дили паста мо Шариф рам накардак. Духтара гиря мекард мегуфт куҷо барам мардак. Номераша алиш карай зиндагиш бача дур шид. Духтара таваллуд кард меҳнат кард зиндагиш сур шид. Ай байн як сол гузаштак бача пушаймон низорай. Духтар мегаву мардак дамма дига чӣ дар карай.